кумиртон вақте барои сум любой кор кард, снат бахшиш пурсид, хай бояд бахшиш мепурсида, шонемси мондаштаги. Навиги чиза исбот кард. Ай бе падарон, и треки ҳай бе падарон нест. Рекламаро фуромӯш намекунен, 15 сантиметрай. Дуду райдер чишид? Гуфт ки та пешишон Дубай рафтаяму. Доруҳои алҳадая дар шакли равған ва капсула ки ҳатто Ҳабиб Нурмагомедов тавсия медиҳад. Доруҳо барои баровардани мӯи сар, ғафз кардани риши худ, ё ин ки шумо хароб ҳастеду мехоҳед фарбе шавед, ё ин ки шумо фарбе ҳастеду мехоҳед хароб шавед, ё ин ки сафедчаи пӯсти бадан доред, ё ин ки дигар бемориҳои пӯсти бадан доред. Пас ҳамаи ин мушкилиҳо раи ҳалли худро ёфтанд бо маҳсулотҳои софсавдо. Агар ки шумо ба варзиш машғул бошед, метавонед аз протеинҳо ва гейнерҳои софсавдо истифода баред. Доставка дар шаҳри Москва ва Санкт-Петербург аз 1 то 2 соат мебошад. Доставка барои дигар шаҳрҳо бошад аз 1 то 2 рӯз. Аз номи канали мо гап занед, ба шумо тахфиф карда мешавад. Ассалому алейкум тамошобинони гиромӣ, кадоме мехоҳад бисомонӣ кор кунад, поён дар номера дар телеграм шунависем аз соатҳои 9 то соатҳои 4 бисомонӣ мефаҳмонад чихе кор кунем. Рафтем. И барномаи комментҳои ва кадоме комменти интереси менависа, ҳамора ҷавоб метем ва бахшиш ба бародарое ки комментҳои хуб менависанд, моро таъриф мекунанд. Лек мутаассифона ӯро мо ҷавоб дем, ҳеҷ када интереси нест, фақат мада интереси не, барои ҳаму просмотр намегира. Оператор Ходо Курдеса мак гушнагия мурдам леҷа. Сафаров Муҳаммад Юқуб мега ки акая дорихдо сабаб дар чия ки просмотрот ғалт дидан. Вақте ки жумотӣ мекунӣ, евреӣ мекунӣ, гуфти хитон сум расход намекунӣ, эмхи мешава. Ҳар як барнома бояд сум расход шава, минимум 500 сомон. XXX Tentacion гуфта дар бораи реперои Америка ягон информатсия дар борашон, ягон чи нақл ки дар бораи Lil Pump 69, 69 яъне ва X Tentacion гуфта. Фикр мекунам ягон хел фоида надора барои пешравии репи тоҷик. Хай донистан ки ва ё чико кардан дишка ҳамаш якм ё наркоман будаган, наркоделец будаган, ё ки тюремщик будаган, штиам бад ҳарчи наистанд. Репи тоҷикӣ ягон хел ба ӯ монандам несташе. Дар бораи русо мумкин информатсия боша, но американсо зачем нам они? Вода русо интереснее. Фанат король репа Шонемси. Шонемси перезагрузка мешавад, додик ба салон мегим. Любой чи метуна перезагрузка бошава агар бихоҳа. Неки фикр мекунам Шонемси мондаштаги. Алиҷон гуфта акай дохдо ба худо ай ба ҳамин комментарие ки гапҳои сахтан, комментариҳое ки гапҳои сахтан шарт нест хонда, ӯ душкун рава. Охай нанависен? Навистен интересне ҷавоб додан. Русик Панҷоли гуфта дохдо ту ҳамаи темахта куш мекунӣ. Чи да? Зачем тебе это? Для просмотра, брат. Амиршо Динаев гуфта хай ина шон надорам мухлис. Накун видео дар борааш агар не ёвре. Хай на. Дигар дар бораи шон гап назанен, ман ҷавоб наметавонам, шона ҳарчи намегум. Хитон суол метин, бо ҷавоб метин, бо недоволнен. Амирҷон Қурбонов гуфта салому алейкум акай дохтар, ами байди бепадаронро як бор ба праги хон. Ай бе падарон, и треки ҳай бе падарон нест, и треки дӯстиай. Уҷа мега ҳай бе хабарон, дунё бо дӯст макуст мега, чи мегам хел мега бехабарону бепадарон рифма ҳайку, ман барои бе падарон гуфтам. Так что вай треки дӯстай. Абу Зайдуллоев гуфта худо райдер чишид? Райдер гашта ин дина 5 солаги чем бир табрик мекунам асан мадудво барои студияш 5 сола шиданаш ва райдерам ҷада буд. Имрон гуфта Шон последнее время хотои детский кард. Бак аз ҷавоб дода ки ака и ҳаёта проблемаша ки медона, агар не ишони пешина мешид суната ихе намемон. Чи проблемае дора ки барои сум любой кора кадестай. Шумо мара як сол пеш ҳарчи мекунед, барои сум даже хеле мекунӣ, даже хеле мекунӣ, кумиртон вақте барои сум любой кор кард, рафт шуморо предават кард, қати сунат кенчи, дай сунат бахшиш пурсид, хай бояд бахшиш мепурсида. Рафт сунат намедонам чи дуруғ кард, бо сунат боварш кард, бо ина якҷоян, бо ӯро панима дурид.
شما ناحقین конкрет несправедливый инсон ноадолатӣ мекунед нисбати ма чӣ коре кунам ин то будай не то будай шон ягон кор куна бай проблема дошта ман проблема дорам сум мефорам дошта бошам ин проблема любой кас дора ҳама мехоҳанд сум дошта бошанд тра мехоҳӣ сум дошта бошӣ брат роҳик офишал гуфта акай дохдози дани момент лензурай да тест хондан ё стёпа на дани момент так как стёпа хеле треко нахондесай ленд стёпа бихона баъд сравнивачон мекунем сайдо гуфта додихдоам бачае ки ай пуштишон қадар ақорат кард аммо омад тоҷикистон ам бачае ки ай пушти гуфт ки та ай пуштишон дубай рафтааму ӯ даже концерти кумириш нарафт ам хеле фақат ҳавои даҳам будай нест тоҷик бажа рута сиёҳ кунам пешонид 1 гектар шифоли дар қисми прикол гузашти дарҷон пешони 1 гектар боша. тамошобинони азиз, касе ки мехоҳад клип куна лекин монтажёру оператор надора метавонед дар ватсап ва телеграми инами рақамҳо муроҷиат кунед. касе ки берун аз ватанай метавонед видеотонро роӣ кунед монтаж карда метиҳемтона. барои коромона дидан иқагинайна саршид рафте барои ки мекови хайпат ранги жонти пресса якас да кафан туфан мешава якас да чалла кӯи шайтон ма истодар ана бистодар гирьянака сукай ҳаром баёд биёр хиёната баёд биёд неки мо омадем ки гарени ёра бишкаме мп клан группаи айтим рест хоси 1 миллиона сарф кардите бефоида натурите холиб шиди тонисти мара давонда айб наши дисади хасбула ва ҳабиба дай болои душанбе капари дошти қаҷосеши нара нара тоқа ки яке сармот месана реклама фурӯхта мешавад бародаро бахило мегум любой тад ягон чи реклама кардем бошем ба фломастер менависем неки ҳар 1 сантиметрш 500 рубла я хелаю 500 я барнома да ка хелаю чанд сантиметр бошад бит я ваҷаб бистай обем яму чику не ваҷаб тида бистай ваҷаб мада 5 ам ҷадвала биёр ҷадвал амҷада буд ҷадвал ку то дарҷон тарс вана медроди сантиметр мекетра ягон китабон чи мегуфт ра ҷадвал биёр ма бистиягай барои метуни я ваҷаб бистай ҳатто сағира я ваҷаб бистай я сантиметр гашта айто бистай бистиягаш буда рутсевра ҷадвала биёр хидит кардем сағира хай бачакот пешони ма 15 сантиметр 15 сантиметр ки боша боз мегум тон я видео дар пешоним реклама кардан чанд сум ҳафтини 1000 рубл метаем пешонида поилни менависам не ки ақорат набоша ки цензура рӯи мутобиқи сарқонуни ҷумҳурии тоҷикистон мумкин нест так что инам хеле алекс кардов тай додихдо ами батли нави қатиш нафс гузашт мутаассифона якум борда бояд батлшон мегузашт 3 июл буд ба фикрам 3 буд 26 буд 26 июн буд короче ҳусейн чи корш ғалтид ба 3 мондаш ки бо навик да чӣ кори ғалтид бо ина баъди нави корш бучидан мондагиянаш саёд тиҷей мухлисои шон мо будем охи пир шидем диган ягон намуди репа гӯш кардан завқ нест бо рӯ ордем ба наҳти ғазал мужик шон саёд метавон наҳти ғазал бигзар ки мухлисот ҷо рафтиян александр перепечкин гуфтай акай дорихдо аста ягон вероятности шон имсихча восстановить кна конечно навиги чиза исбот кард любой хел восстановить кардан метавона просто бояд фаъолият кна фаъол бошад тамом юнусҷон юсуфзоб гуфтай додихдор ама ба падару модар ма дар ягон видео нашунидам ки ақорат карда бошӣ зинда бошӣ брат гап нест афзал ақоратои маранам хеле биг мон мужикон нафаҳмидиян хеле бар падару модарам раҳмат мекунам афзал гапат надорам давлаи алиев гуфтай
доди худо сара ба арақ ба пӯсти пиёз шушти борехтайку хай вугу кита чота бисёр секретои мара медониста соли 2013 кал карда будум гуфтанд ки арақ қатъи пиёз мегирӣ як ҳафта мемонӣ да я банка ба мегирӣ сарта ба он мешӯӣ шав хов мерай сар мехезӣ ам хеле полни як моҳ мекунӣ мӯи сар мепурӣ ба мара киштан анекдотайку афанди короче чи дабдай ҷанги бузурги ватани дабдай баъд мега ки қатъи сета амрам будем баъд қабидан мондем со амга гуфтанд ё ки ягон хел ҷинояти ғайри манқул мекунем ё ки мекишем то на баъд набирош мегам бобо ба чӣ гап шид мега ваё розӣ нашидана мега ба ваё розӣ нашиде ба мега мо розӣ нашидем хай мега ба чӣ гап шид мега мара киштан короче чум чӣ гуфтам короче инам хеле гапчап да мӯи сар рехт ин буд барномаи комментҳои имрӯзаи мо фикр мекунам рекламаро фуромӯш намекунен 15 сантиметра ҳар як сантиметриш 500 рубл як видеода 7500 рубл да рекламатон мекунам пешонида менависем хай ба агар ки бигене чӣ гуфтестай ҳозир хито нависем ки шон мс проблема дора ва рӯи проблемаш сумуш дар кора ва любой кор кардесай бародаро ма проблема дорам сум дар корай бояд ята хона бихарм ята чи G06 бигирм ята BMW G06 бинависен неброя бояд ятам хеле бигирам тюнинг кардаги барои аму М бошаву 5 дизел боша боз дуре да не 5 бензин боша када барем аз 30 сум дорум бародаро короче у я 1 миллион сония 30 сумша дорум усна мераса хай агар ки реклам хардаем мошен да пешони ма банависем агар бигем да пушт ҳеч кана мебинашун туғри гап ба фикр намегзарам да реклама да пушт намекунем бачако пушт қимата ягон кас намегирад хай мехармолим хай